ҳодисоти зиёде дар ин равзанаи трансферӣ шуда истодааст, вале бояд чанд гузариши дигар ҳам пеш аз анҷоми равзана амалӣ шаванд. имрӯз онҳоеро мегӯем ки дастаҳо бояд ҳатман фурӯшанд ва аз Ҳарри Кейн оғоз мекунем. Тоттенхэм бояд ҳамлагари худро маҳз ҳамин тобистон фурӯшад, зеро Кейн ҳамагӣ як соли дигар шартнома дораду фикр намекунем ки хоҳиши тамдиди онро дошта бошад. ба ҳамин хотир агар иҷозаи рафтан имсол надиҳанд, роҳбарияти даста бозингари пурарзиши худро соли оянда ройгон аз даст медиҳад, коре ки касе намехоҳад ба вуҷуд ояд. агар Тоттенхемро гӯем, онҳо намехоҳанд ки Кейн аз даста равад ва корномаашро маҳз дар ҳамин ҷо хотима диҳад, вале бозингар ҷоиза ба даст овардан мехоҳаду ба дастаи дигар пайвастан. Тоттенхемро мебояд хулосаи барораду фоидае аз ин трансфер ба даст орад. ҳамин гуфтаҳо ба Килиан Мбаппе ҳам дахл дорад. ПСЖ бояд ин тобистон ӯро фурӯшад. Килиан эълон кард ки соли оянда тамдиди шартнома намекунад ва бояд ки ӯро имсол фурӯшанд, вагарна соли оянда ройгон тарки Париж мекунад. он қадар пулҳое ки давоми 5 соли охир сарф шуд, натиҷаи лозимаро нишон надод. илова бар ин, ноҳурматӣ ба даста аз сӯи бозингар дида мешуд, вале даста мехоҳад ки ӯро нигоҳ дорад. бале ӯ маҳорати хуб дорад ва рафтанаш талафот мешавад, вале даста бояд ки аз сари нав ҳайатеро ҷамъ орад. сармураббии ботаҷрибаку ҷалб шуд ва бозингарони нав мисли Асенсио, Угарте, Лукас Эрнандес ва Кан Инли харидорӣ шуданд. ПСЖ бояд ба ҳамлагаронаш Мбаппе ва ҳатто Неймар иҷозаи рафтан диҳад ва ҳадафҳои ҷадид пеши худ гузорад. агар мақсади қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шуданро доранд, пас бояд аз ҳозир кореро анҷом диҳанд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Манчестер Сити аввалин ҷоми Лигаи Чемпионҳоро имсол ба даст овард, вале ба ҳамин даста ором шуданӣ нест. аллакай баъзе харидҳо тобистон амалӣ шуданд, вале қарори муҳимтар бояд барои Эмерик Лапорт бароварда шавад. ин фурӯш барои бозингару даста фоидаовар мешавад, зеро Лапорт аз ҷониби Гвардиола дигар истифода нашуда истодааст. бозингари испанӣ мавсими бадеро гузаронид ва Пеп мехоҳад ки Гвардиоларо ба ҷои ӯ ҷалб кунад. хулосаи дуруст ин ҷавоб додани Лапорт мешавад. Манчестер Сити ҳам балансе дар даста мекунад ва Гвардиол вазифаи ҷиддиро ба дӯши худ мегирад. Арсенал ба Лапорт диққат дорад ва гузариш метавонад муваффақона амалӣ шавад. ана Арсенал дар навбати худ Роб Холдингро бояд фурӯшад. ҳамлагар аз соли 2016 дар Арсенал аст ва бо мушкилӣ дар ҳайат роҳ меёбад. мавсими қаблӣ танҳо бо сабаби ҷароҳати Салиба ӯ вақти бозӣ гирифта буд, вале дар рақобати қаҳрамонӣ кӯмаке ба даста карда натавонист. Арсенал бояд ки Холдингро дигар нигоҳ надорад. Артета аллакай Юриен Тимберро харидорӣ кард ва Лапортро овардан мехоҳад. илова бар ин, Салиба, Габриэл ва Кивиёр ҳам ҳастанд. бо доштани ҳамин 5 ҳимоятгар ва ё 4 тои онҳо мавсими оянда бе Роб Холдинг ҳам хуб хоҳад гузашт. Манчестер Юнайтед ҳам бояд ҳимоятгарашро фурӯшад. Ҳарри Магуайр Дехея ку аз даста рафт ва акнун бошад навбат ба хари Магуайр расидааст. аз омадан замон Магуайр барои ба ҳайати асосӣ шомил шудан мушкилиҳои ҷиддиро гузаронид. ҳар боре ки ӯ бо либоси Юнайтед ба майдон мебарояд, фишор болояш зиёд мегардад. ягона коре ки бояд ин ҳимоятгар кунад, дастаи нав ёфта аз нав худро нишон диҳад. Манчестер Юнайтед ҳам сабукӣ аз 10 миллион евро маоши футболбоз мегирад. Погбаро мавсими қаблӣ ройгон ҷавоб доданд ва Ювентус гӯё фоида карда буд, вале турниҳо ҳам бояд аз ӯ халосӣ ёбанд. ӯ тақрибан 200,000 евро ҳафтае маош мегирад, вале қариб тамоми мавсими гузаштаро бо ҷароҳат сипарӣ карда буду имсол ҳам роҳат бозӣ кардан наметавонад. ӯ ку 30 сол дорад ва дилхоҳ маблағе ки аз ин трансфер мешавад фоидаи Ювентус хоҳад буд. Барселона ҳам бояд Ферран Торресро фурӯшад. чанд бозингарон мавсими гузаштаро бад сипарӣ карданд, вале агар як бозингаро фурӯхтан лозим бошад, Ферран варианти беҳтарин аст. Ансу Фати хатмкунандаи академияи даста аст ва ба ӯ диққати махсус дода мешавад. Серхио Роберто фоида намеорад, чунки ӯ ройгон тарки даста бояд кунад. Эрик Гарсия мисли Торрес арзиш нахоҳад дошт. барои ҳамин фурӯхтан лозим бошад, Торрес интихоби дуруст мешавад. Абдеу Залзоли аз Осасуна баъди иҷора ба даста баргашт ва агар ивазкунандаи Торрес лозим бошад, онҳо аллакай варианти хубе доранд. ба ҳамин тамом дӯстон, навори ҷадиди моро бо обуна шудан мунтазир бошед.